ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир оғоз мекунем имрӯза видеоро аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 1-12, 4 ряд. Анамин дукони фурӯши пойафзолҳои туркӣ занона, ҳамаш турецкия. Анамин намуд туфлиҳои мехдор 310 сомонӣ, бори навай навомадагиай. Инчунин аз амино ҳастай бе мехиш марҳамат 280 сомонӣ. Касе ки мехоҳа омада бо аз наздик худаш метавона ки бинаи дукона нарх навошкати шинос шава. Иҷа туфли шлёпко 310 сомонӣ. Тоза туркӣ якум сортан. На марҳамат тамошо кунед. Иҷада ҳастан намуд платформаҳо, нархошон 230 сомонӣ. озир ҳамаи нархҳо ҳастай. То охири видеоро тамошо кунед. Аз 75 сомон сар мешава нархошон. иҷада бошад анаи намудҳои 190 сомонӣ платформаҳои мехдор. Дар иҷа чанд ранг дора ва чанд модел. Ҳамашон мехдоранд дохилшонда. Зимистона на сафедшам ҳаст, сиёшам ҳаст. Ана инош камакак пастаракай. Нархошонам ҳамин хела 190 сомонӣ. озир то охира тамошо кунед. Аз анамин модело пастаракош бо 160 сомона дохилш мехдор. Анаи туфлиҳоям хушрувай на 280 сомонӣ. Ҳамаш сваровски сангҳои тозаи якум сор дора ва инчунин платформаҳои наи сангҳои архела 190 сомон. Фирмаи Авшаян, бисёрш фирмаи Авшай. Чӣ хеле ки медонед, фирмаи Авша ин яке аз фирмаҳои беҳтарини анамин истеҳсолкунандаи пойафзол мебошад ки сифатҳои хеле боло доранд. Марҳамат анамино Авша баландошай платформаҳои баланд. озир аз ино пастаракошам ҳастай. ма ба навори гирифтагиам метавонед тамошо кунед. анаи қисми поёнда бошад бо ҳаст дигар намудош. иноям баландтаракан. аз индам пасташ ҳастай. иҷада аз 160 сомон то 190 сомонай нархошон. чӣ хеле ки мебинед ҳамашон фирмаи Авша. ҳамин чизое ки айни замон шумо дида истодаед. Дар иҷа вай ҳастай. Дамашники мардона 70 сомон, 100 сомон. Кожиниёшам ҳастай, хелатагиёшам. ва инчунин сохти Авша кадагиян 130 сомонӣ наи шлёпко, вале ино Авша нестан. Фирмаи Туркияй, вале Авша неста. Аз анамин рӯ камакак нархаш арзонтаракай нисбат ба фирмаи Авша. марҳамат анаи ин тарафе ки ҳозир мебинед пурратар нишон метим. ҳамаи пойафзолҳое ки истодагӣ ҳастай дар иҷа нархошон сар мешава аз 150 сомон то 250 сомонира. ана ино новинкаян. як намудаш қафош маҳкама, як намуди дигаш бошад шлёпка баринай. ғавсак таношон замшвияй. ина марҳамат анамин намудое ки мебинед ҳамин лесницада ҳамашон нархшон аз 150 сомон то 250 сомонай. ай ҳама қиматош ҳамин зимниёшай. дар иҷа ҳамин хел якта шлёпкаи фасон овардиян фурӯшӣ. ҳамагӣ як донае размери 39 як дона мондагиай. иам беҳад хушрӯ 220 сомон. марҳамат касе агар чӣ меган успед кина метавона биёя харидорӣ кина. бисёрам сабука ки хушрӯ. анаи тарафта бошад бо камакак дигар таракош. дохилаш мех дора. анамин баландтаракош 190 сомонай. айнаин мехдорое ки пастай платформашон ами ваёшон пастаракай ваё 160 сомон. ина марҳамат бисёр интихоби васеи амин пойафзолҳои туркӣ дора ами дукон. дар иҷа бошад 130 сомон анаи шлёпкои сетаи аввал, 190 сомон анаи мехдоро, 220 сомон бод анаи дигараш. баъд озир бо дӯстони азиз аляскаҳо ҳастай. анам хел музои аляска 320 сомонӣ. ино бо тамоман хушрӯванд барои махсус рӯзои хунук, рӯзои барфӣ. ва 75 сомонӣ анам хел турецки шлёпкаҳо ҳастай. иноям сифаташон аҷоиб нағзанд. 75 сомонӣ. марҳамат агар дар кор бошад
мо доставка дорем пойафзола. Ма рақамҳои телефонам мемонам, рақамҳои ватсапа. шумо метавонед ки дархост кунед. ана ёра бори дигар хушрӯ видеокалтатарак буд. як маротибаи дигар мондум, гуфтам ки касе ки мисол хушрӯ надид саршавии видеода то охира метавона ки тамошо карда интихоб куна. ё 280 сомонаҳо будан, 310 сомонаҳо будан. ана бемехош бошад 280 сомон. бори дигар такрор мекунам ки ин дуконе ки ҳозир ман ба навор гирифтагӣ ҳастам дар тарафи пажарка, корвони шаҳри Душанбе, тарафи пажарка, 1-12 4 ряд. шумо метавонед биёед, як маротиба худтон аз наздик бинед. ҳам барои арӯсако беҳад туфлякҳои хушрӯ ҳаст, ҳам барои мисол ҳаррӯза барои интихоб кардан. шумо интихоби васеъ доред ва чӣ тавре ки медонед фирмаи Авша и фирмаи беҳтарина, сифатошон беҳад хуба, ями ва ёра пойафзолои Авшара. сиёҳоша бинед. дӯстони азиз, мехоҳам ҳозир ки вақт камакак ҳаст хостум ба шумо фаҳмонам ва я почтара. почта мо аллакай 2 сол зиёд шуд равон мекунем ба Русия ва дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. баъзан дар комментария навистанд ки мо заказ кардем барвақттар омад, 10 рӯзда ё ин ки дигар вақта омад. намедонам дӯстони азиз, ман ҳамин почтаи давлатӣ кати равон мекунам аллакай чӣ хеле гуфтам зиёда аз 2 сол. ҳама вақт ҳамин хел меравад, аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мераса посылко. ва бисёр вақт менависанд ки подписчикҳо ки баъд доставкаи мо куҷо мерава посылкаи мо. посылкаи шумо дӯстони азиз, дар ин саволтон чунин ҷавоб додан мехоҳам ки анамун шумо ҳангоме ки аз ман харидорӣ мекунед ягон чи адрес менависед, дар унҷа инчунин индекси почта менависед ва анамун индекси почтае ки мисол дар назди хонаи шумоe ё ин ки дар анамун райони шумо улица куҷое ки бошад, ҳамун индекса вақте шумо додед, почтатон то ҳамуҷара, посылкатон то ҳамуҷара рафта мераса. барои ҳавай ҳам баъд медонед трек номер дорад. касоне ки мисол намедонанд мехоҳам фаҳмонам, ҳар як посылкае ки шумо заказ мекунед трек номер дорад. квитансияма шумода мепартом. шумо вақте ки ҳамун посылкатон границаи Россия диромадак, аллакай почта Россия диромада, аз интернет метавонед посылкатона бинед, отследит кунед ки куҷода расидагиае, кадом шаҳрдае ҳозир. барои ҳавай ҳам беҳад гумон мекунам ҳамин тариқи почта дилпурона ҳамин посылкотон бехатар мерава мераса. боқӣ ин буд дӯстони азиз видеои мо аз бозори Корвон, видеои пойафзолҳои туркӣ. агар ба шумо писанд омада бошад, умед дорам ки мондани лайкро низ фаромӯш